баъди ба поён расидани рақобати мунтахабҳои Дания ва Фаронса дар доираи бозиҳои гурӯҳи Си, як қатор футболбозони шинохтаи тимҳои мазкур бардошту нуқтаи назари виҷаи худро ба хабарнигорон иброз доштанд. гузориши ҳамкорони мо дар ин мавзӯъ. дастаи миллии футболи Дания иштирокии навбатии марҳилаи яккашниҳои ҷоми ҷаҳон 2018 шуд. ин муваффақият баъди натиҷаи мусовӣ бо дастаи Фаронса ба даст омад. дар ин гурӯҳ дастаҳои Перу ва Австралия аз идомаи рақобатҳо бенасиб шуданд. баъд аз анҷоми бозии миёни Фаронса ва Дания, футболбозони ҳарду даста андешаҳои худро нисбат ба бозии гузашта чунин қайд намуданд. Oui, c'est souvent un peu bizarre ces situations-là, mais нобаста аз он ки мо аллакай садрнишини гурӯҳ будем, вале барои ғалаба ба майдон баромадем. аммо ҳарифон бениҳоят хуб ҳунарнамоӣ карданд, чунки ин бозӣ барои онҳо аҳамияти калон дошт. акнун диққати худро ба бозӣ дар пеши сода хоҳем кард. моро ҳарифи бисёр ҳам мушкил интизор аст. ба ҳамин хотир омодагии мо аз ҳоло шурӯъ мешавад, мегӯяд нимуҳофизатгари дастаи мунтахаби Фаронса ва Ювентус Блез Матюди. дар ин вохӯрӣ нимуҳофизатгар Нголо Канте унвони беҳтарин бозингари вохӯриро соҳиб шуд. Нголо, ки дар асл шахси заминиву хоксор менамояд, ҳар сади қадам бо хабарнигорон мусоҳиба анҷом дод. муҳим барои мо ишғол кардани занаи аввал буд. муқобили дастаи Дания бозӣ кардан бениҳоят душвор аст. ба андешаи ман роҳ ёфтан ба даври плей-офф дар ин гурӯҳ бисёр душвор буд, аммо футболбозон тавонистанд ки вазифаҳои дар назаршон гузоштаро ба хубӣ иҷро намоянд. медонам ки мухлисон дар ин бозӣ ташнаи гол буданд, вале барои мо имрӯз ин чиз муҳимтар буд. Кристиан Эриксен бар он андеша аст ки мунтахаби футболи Дания ҳоло як тими қавӣ дар ин мусобиқот аст ва метавонад барои натиҷаҳои баланд талош намояд. дар ҳақиқат ҳам мо танҳо барои як имтиёз бозӣ намудем. ман фикр мекунам ки баромадани дастаи Дания ба даври яккашниҳоӣ ин аллакай як дастовард аст, аммо мехоҳем боз ҳам бештар ба натиҷаи хуб бирасем. рақобат дар даври яккашниҳоӣ барои мо осон нахоҳад буд. ба ҳамин хотир футболбозон бояд бозии беҳтарини худро нишон диҳанд. Too happy with how exciting the game was. And we move on to the next. Каспер Шмейхел дарвозабони дастаи Дания бошад, дар суҳбати худ аз фаъолияти видеодовар норозигӣ намуда иброз намуд ки дар ду ҳолат қоидавайронкунӣ довар метавонист ҷазои 11 метра таъин кунад. аммо баръакс, ман фикр дорам ки ҷорӣ кардани барномаи ФАР ин бояд ба манфиати кор бошаду дар ин гуна ҳолатҳо ба доварон кӯмак расонад. агар дар бораи бозӣ бигӯем, футболбозони мо имконияти бештар барои боз кардани ҳисоби бозӣ доштанд. дар умум мо аз натиҷаи мусовӣ қаноатмандем. пас аз натиҷаи бозиҳои дастаи мунтахаби Аргентина ва Нигерия, Франсия бо Аргентина ва Дания бо Хорватия дар даври яккашниҳоӣ бозӣ хоҳанд кард. ин рақобатҳо 30 июн ва 1 июл сурат мегирад.